ассалому алайкум дӯстони азиз, ногуфтанамона пеш аз саҳначаро тамошо кардан ман ба шумо инҷа як компания ширката тавсия метавам. Ширкати якаи Манучерҷонай дӯстони азиз, яъне границаи Қазоқистон такси мезанад. Пеш аз саҳначаро тамошо кардан марҳамат кардин, инҷа болои экран номерошонро мемонам. Марҳамат карда аз номи канали Бобои Холдоргоҳ занг занед. иншоалло ҳамин территорияи Москва ки ҷойда бошед рафта аз хонаҳотон гирифта ба хости худо соқ саломат бурда граница меёрад. марҳамат карда ин ҳамҷа рақамошонро мемонам. аз номи канали Бобои Холдоргоҳ ҳатман занг занед. лайкам фаромӯш накунед. зинда бошед. Чем гамуҷон саломати хуб. Саломати хуб. Раҳмат, раҳмат. Ҳамин тешбат қадя ҳаё саргардонем. Ин вайрон балоно кардага пул нест ки амиро як балон бигирам. Ҳамин фикр карда истодам. Балоно ина кафидаю. Пакришкоя ғавса. Медони чӣ? Дихтаре ки баҳам такзаш аҳамият штоди? Ҳамин такзаш? Ман балоно хати ҳавра буд ман намедонам. Як гӯшош навошник буд кун. Ва, я ин тарикада рафти саб як касан. Я своя чашм хадидам. Дидишам? О, ман дидам. Ҳамаи майли медони чӣ? Як гӯшо навошник мондаги якун. Не. Антепи рафта ба дастиш айфон. Немедонам яке чанд сад буд. Айфон чанд сад. Айфон чанд сад биромада. Значит богатия айфон чанд сад. Мустамедори ақлат гум мешавад. Ва. Ту диди? Хелем оз такбира телефонша биги бифруш балои нав бихароха мекард дигар. Молодец. Ана фикри зу. Беҳтарин фикри бемаъне. Бё. Киҷоши? Ина мус рафти сабад ко. Нашад. Ту бира вардор ман меём ту касая балош мекӣ. Ту архавои ман нигоҳ ки ягон кас мелеса? Я уштоб кар. Ишоли чӣ ҷай бира. Ҳозир. Битав. Я тавба дар рози рошан духтара қати телефонаш дузида бурдаст, яъне айналаю қуръон гегрия. من تلفنی را دزدیدم. توی دختر کجا دزدیده آوردی؟ آخه بیعقل چی؟ باید تلفن فروختن از صاحبش حتما در کنه پیش